парчами Тоҷикистонро бардорад. Айни ҳол ӯ ғолиби мусобиқаи байналмилалӣ шуд. аз сабабе ки ман худам аз хориҷ дар ин намуди варзиш шавқу рағбати зиёд доштам ва дидам ки Панҷшер ҳам қобилияти дар ин намуди варзиш тамрин карданро дорад. аз ҳамин сабаб ман онро роҳнамоӣ кардам ба ин намуди варзиш. орзуи Панҷшер бисёр ҳам варзишгари техникӣ буд ва нисбати ҳам бародаронаш бисёр ҳам хушмуомила ва ҳурмати зиёд дошт ва бисёр дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ ҷои якумро ишғол намуда буд.